Раҳим Продакшн. Устод, э устод, ба клиенти ҳамешагитон омад. Марҳамат, дарояд. Марҳамат, дароед. Ассалом, ассалом. Биёед, биёед, биёед. Гузаред, аз наздам шунед. Не, не, амҷа мешавам. Аз инҷо шунед. Ак чхе мешавам. Не, аз инҷо шунед. Не, ак амҷа мешавам. Не, шунед аз инҷо. Не, ак чхе мешавам. Не, аз инҷо шунед. Вай, кора чхел? Кора соз, нағз. Ихлос не, кам ками. Не, охи ҳаму шавҳарам. Аҳ, ихлос накарда шумо. Чо? Намедонам, охи, аҳ, ихлос накардаму шавҳарам. Намедонам, ами зиндагимон кила чида рафтест. Фаҳмо, фаҳмо. Ҳамра гуфтанем, ки ягон чӣ кунен, охи. Ягон кору бор, ягон чӣ кунен, ки ихлос кунем. Худатон да, шавҳаратон да? Шавҳарам да, охи. Ман худам ихлос дорам, шавҳарам да шумо ихлос накардест. Худат ихлос дорӣ? Куҷо рафтеси? Ҳечи, ҳамун хонаи фолбин рафтестам. Э, фолбин ай сарат мона, ичта хонаи фолбинай. Э, дили ҷигар ма хурди, баса ки чӣ дарду бало дори дар хонаи аввай ту? Э, мардаке ганда соззурай. Оли як бор бира ту, ҳа? Э, қавру бало, ман ҳамин худо мара шум на, ҳамин яки фолбин, ҳамин илмгари ҷодугар, э, ман бовар накардам, ихлос накардам. Мардаке, беҳуда ҳами бузургтарои мо нагуфтанд, ки илми банда хара мебанда. Аммо бузурго ранги ту будагиёш гуфтагия. Одами баақл наход пеш фолбин бирава. Фолбин нағз мешид, хиз дар ҳамин хона аштапаштақ зина мека, одами хуб нест, нара пешиш, э. Оли як бор биё бирем, зуре мардак. Қавру балои айдас хок намеоя. Зулай гиҷош зура. Зура, ҳама корта буд мекуна. Ҳамин ту корот буд чӣ? Ҳо, қариб қайгаш модаем, тира дам дандон таба. Ман тамоман намефорад пеш ҳавай бирай. Боварӣ надорум, ихлос надорум, ихлос нест. Мара ман бовар надорум, ягон гапи рост намега. Дурӯғгӯам, ягон чӣ рост намегам. Э, рост мега, мардаке. Оли як бор бира, дига постоянный клиенташ мешӣ. Дурӯғ мега, не? Не, дурӯғ намеган, мардак. Оли биё, як бор бира. Рост мега мегӣ? 100% рост мегам. Дурӯғ мега, ҳама шайтонан, дурӯғ мегам. Мардаке, гуфтаестам, ки оли як бор бира, дига мара напурсида мера. Агар ина майли, ина ман як бор ба хотири ту мерам. Агар рост гуфт, рафта мегирем дига. Не, ман майли, майли, ман ихлос мекунам. Не ки агар дурӯғ гуфт, дига баҳс рафтам мешава. Мешава. Дили ҷигар ман хурди, қатъиян хӯрам. Ёли як бор бира, дига мара худат маҷбурӣ мебарӣ. Аҳ, намера дига? Агар ту ихлос накардӣ, гапи гуфтагӣ нашид, аҳ, дига намерам ман. Рафтем, ин ҳози мерем. Рафтем. Ҳози рафтем. Ман мерам, не ки агар ҳамин дурӯғ гуфту, ман ихлос надорам серавно. Не ки ман поли баҳс мекунам, намемонам бирай дига. Намега, рост мега. Хайна, мерем, мебинем. Чие? Бо чӣ гап чӣ? Ин хонаи ҷодугари тарфид бӯи ғилинҷово мекунад ку, бӯи сухтагия, хари мирдагия чия ку. Марда, дил тадур нагиҷа. Ман гуфтум ку, клиентош бисёри бадай, кадом мира бо аловгардон кадаге. Биё иҷа, биё, биё. Руш сфед, бӯи хари мирдагия мекунад. Ассалом. Ё тани парваргоҳ, афти ишаби. Биё, марҳамат. Ассалому алайкум. Ваалайкум, ваалайкум, акаҷон. Нағзе? Нағз, нағз. Табибиш ҳамия? Не, и фармонтияк чай. Не ки мегӯм, ҳамқош буда. Раҳмат кама. Нағз, ман ихлос кардам, маъқулши. Бискар, бискар. Бигзар, бигзар. Биё, бирем. Табиб ки шуда? Ина ҳашама. Ва. Ҳашиди, марҳамат, гузаре, гузаре. Биёед, хушомадед, хушомадед, хушомадед. Ассалому алайкум. Нағзе? Мешавам. Худое. Хуш омадед, хуш омадед. Раҳмат, раҳмат. Мегӯм, шавҳарат ҳамияй? Ҳо, ҳамияй, ҳамияй, да ихлос намекунад. Ҳоли ҳама хелаш мекунам ки туро кашида кашида ҳаминҷо меорад. Хая балош ку. Ҳа, ҳа. Аки табиб дигар созӣ. Ман табиб не, ман фолбин. Фолбин? Ҳа. Ҳамия? Роста мегам, дар ман ихлос надорӣ. Дар худат ман тамоман ихлос надорам. Тамоман. Чуа? Ман илми амал, ғали алогардону балогардон тамоман бовар надорам. Чӣ нағма кардастай? Ман бовар надорам дар шумо. Не. Эй, мардаке, бовар мекунӣ, гуфтамут ку, инами хела. Ҳеҷ хел нестай. Э, худат фолбинӣ? Ҳовак фолбинма. Бай қаки ҳафт намудут безеба хиёл кардӣ фолбинӣ? Э? Фолбино. Шумо ай ҳафт намуди безетон пул кор мекунӣ, аки мардума фиреб мекунӣ. И занако мӯйсари дроз дора, ақли калта. Занакои беақла фиреб карда гашта. Мо мардакора шумо фиреб карда наметонед. Ман дар илму амал, дар ин ҷодугариҳои ту бовар надорам. Ту як дурӯғгӯи шайтунӣ. Э, ния. О. Фолбино. Фолбинӣ? Доказать карда метонӣ? Я инами ту як коре ки ки ман дар ту ихлос кунам, бовар кунам. Як чизе бугӯ ки ман бовар кунам, дар ту ихлос кунам. Ман майли, ман мегум қабул, ту фолбинӣ, ту қавру балои як дурӯғгӯи шайтунӣ ту. Ай дастат қавру бало нами, айрӯи безебитон пул кор мене шумо. Эй, Ҳа. чувай шуд хелия? Охи, ман гуфтам ку, ихлос надорад да илми табиами чизо. Тамоман. Ҳама қадим мазанмуш. Не, не, ё қати назанош. Ман гуфтам ки як коре ку ки ихлос куна. Як коре ам гуфтаса ку, ягон гапиш бугу ки ихлос куна да то. Вале ихлос мекунам, я чиш мекунам? Ту як дурӯғгӯ, шайтун, мошенник ӣ. Ман тамоман тура мегум, дурӯғгӯӣ, ман тура бовар намекунам. Э, мошенник, занакора фақат фиреб карда гаштаи шумо, маймунбозӣ карда. Ай? Ман дурӯғгӯ мегам? Э, дурӯғ мегӯй. Ман тура гӯ, ина мара исбот кун. Як гап та бугу, ман бугум ту фолбини ҳақиқӣ, ман ихлосат Беса кунам. Гӯш кун мара. Ман дасте ма чуна бо як чӣ мегум, бовар мекунӣ мада? Мана. Ту як фарзанд дорӣ. Э, занак, дидӣ? Ман гуфтам ку, ино шайтунанд, дурӯғгӯ. Э, не, Ина мама. нигаҳш ку, нигаҳ ку. Э, дурӯғ мега. Ай, мо чор фарзанд дорем. Дидӣ, ту дурӯғ мегӯӣ, мошенник, бо ман дар ту бовар карда гаштам. Хел рафтем, зана, ё шайтунанд. Э, мо чор фарзанд дорем, мега як фарзанд дорем. Эй, мана гӯш кун. Чӣ мегӯй? Ман фаҳмидам, чор фарзанд дорӣ. Неки фарзанди якумаш аз тай, боқимондааш аймайда.